салом дӯстон, чӣ хеле ки медонед мавсими трансферӣ ба анҷом расид ва дар таърих бо гузаришҳои бесобиқаи худ сабт гардид. Аммо ин маънои онро надорад ки то моҳи январ ҳама хомӯшу соқит мегардад. Аз ҳоло дар мавриди дигар трансферҳо кор карда истоданд ва мубориза барои ду бозингари дигар Килиан Мбаппе ва Эрлинг Холанд оғоз шуд. Инам бисёр ҷолиб хоҳад буд ки оё Реал Мбапперо бепул ба даст оварда метавонад. Дар ин сурат гуфтан мумкин аст ки як даста ба шайхҳои пулмаст дарси адаб дод. Ин корро танҳо Перес карда метавонад. Холанд бошад соли оянда аниқ дастаи худро иваз мекунад, аммо тахмин кардан мушкил ки ин кадом даста хоҳад буд. Соли оянда таомпули бозингари Норвегия 75 миллионро ташкил хоҳад дод, аммо бо ин нархи арзон харидани ҳамлагари ҷавон умедбахш осон нест. Ҳар дастае ки талаботи бозингарро бо маоши баланд ва агенти ӯро бо пули ҳавасмандгардонӣ қонеъ карда метавонад марҳамат ба майдон барояд. Имрӯз мо дар бораи хабарҳои трансферӣ ва дигар рӯйдодҳои муҳими футбол гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи дастави як муддат ба истироҳат мераваду мунтахабҳо рақобатҳои худро барои роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳони соли 2022 баргузор мекунанд. Дар Аврупо моро якчанд рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Барои шавқовартар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментария. дар баробари Килиан Мбаппе як футболбози дигар Эрлинг Холанд дар маркази таваҷҷӯҳи абардастоҳо қарор дорад. Агар Мбаппе рӯи худро интихоб карда бошад ва инро ба Мадрид мебарад, ояндаи Холанд норӯшан боқӣ мемонад. Дастаи рӯйхати футболбозоне ки бояд ба Манчестер Юнайтеди Англия биёянд, Эрлинг Холанд якум аст. Омадани Роналдо ба Манчестер Юнайтед монеаи хариди Эрлинг шуда наметавонад. Новобаста ба омадани Криштиано, манчестериҳо харидани ҳамлагари норвегиро барои мавсими нав вазифаи асосӣ медонанд, аммо ҳеҷ кас бо боварӣ гуфтан наметавонад ки ин футболбоз кадом дастаро интихоб мекунад. Танҳо ба номҳои клуб мутаваҷҷеҳ шавед ва шумо пай мебаред ки дар пеши Холанд интихоби хеле душвор аст: Манчестер Сити, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед, ПСЖ ва Бавария. Манчестер Сити дар ин равзанаи трансферӣ дар кӯшиши харидани Кейн ноком шуд. таваҷҷӯҳи асосии онҳо ба хариди Кейн боқӣ мемонад, аммо аз талоши ба даст овардани ҳамлагари ҷавон Пеп Гвардиола даст кашиданӣ нест. ПСЖ ин сол мехост ӯро дар сурати рафтани Мбаппе ба Париж барад. Килиан Мбаппе боз кӯшиши рафтан хоҳад кард ва ин навбат ПСЖ ҳаққи кабидани ӯро нахоҳад дошт. Ин маънои онро дорад ки парижиё боз талоши харидани Холандро мекунад. Бавария бошад ҳамеша беҳтаринҳои Бундеслигаро мегирад. Холанд метавонад Левандовскии нав бошад, яъне дар роҳи Манчестер Юнайтед клубҳои хеле қавӣ ва абарқудрати Аврупоӣ истоданд ки бояд бо онҳо мубориза бурд. Соли оянда дар шартномаи Холанд банде фаъол мешавад ки тибқи он таомпули Холанд ба 75 миллион евро баробар мешавад. Агенти ҳамлагар Мино Райола барои мизоҷаш маоши 50 миллион евро дар як сол мехоҳад. Ҳамчунин маблағ ки худи агент барои трансфери Холанд талаб мекунад 40 миллион евроро ташкил менамояд. Манчестер Юнайтед бояд чанд ҷайби пинҳонии худро чапагардон кунад то Холанд бо пироҳанҳои сурхи ин даста дар Англия худро нишон диҳад. Трансфери Криштиано Роналдо ба Манчестер Юнайтед шахсони баландпоя ва баландмақоми Британияи Кабирро бетараф нагузошт. Ҳатто дар сатҳи баландтарин ба омадани Роналдо диққати хуса равон шуд. Гап сари он меравад ки маликаи Британияи Кабир Елизавета ду шахсан аз дастаи МЮ пироҳани Роналдоро бо соядасти ҳамлагари португалӣ хоҳиш кардааст. Маликаи Британия барои дарбори шоҳи 80 пироҳани Криштиано Роналдоро фармоиш додааст. Ҳамин тариқ Криштиано Роналдо аввалин футболбозе шуд ки маликаи Британияи Кабир аз ӯ соядаст талаб намуд, яъне имзод. Ин дар ҳолест ки дар кишвари мазкур дар солҳои гуногун футболбозони номӣ хело зиёд буданд. Кантана, Джерард, Бекхэм, Лемпард ва дигарон то ин ба ин дараҷа нарасиданд. Барои Роналдо боз як мояи ифтихори дигар пайдо шуд. дар қиттаҳои гуногуни олам бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон идома доранд. Таваҷҷӯҳ ба бозиҳои интихобӣ дар Аврупо чун пештар аст зиёд мебошад. Чанд бозиро мухлисон бесаброна интизор буданд. Мунтахаби Украина бе Андрей Шевченко кӯшиш намуд то бар зидди тими миллии Қазоқистон бозии олӣ нишон диҳад. Ҳамлагари украинҳо Яремчук дар дақиқаҳои охири бозӣ ҳисобро 2-1 кард. Ҳамагоҳ ғалабаи Украинаро интизор шуданд, вале футболбозони қазоқ дар нафасҳои охири рақобат ҳисобро баробар 2-2 карданд. Мунтахаби Нидерланд бар зидди Норвегия
рақобат кард. Қабл аз бозии ситораи асосии норвегиё Эрлинг Холланд ишора намуд ки ӯ ва ҳамдастагонаш аз ситораҳои зиёди Нидерланд дар ҳарос нестанд. Эрлинг Холланд ба ваъдааш вафо кард. ӯ ба задани гол муваффақ гардид ва бозӣ бо натиҷаи мусовии 1-1 хотима ёфт. Бо ҳамин ҳисоб дидори дастаҳои Фаронса ва Босния ба анҷом расид. Дастаҳои якголиро ба тӯри дарвозаи ҳамдигар равон сохтанд. Рақобати тимҳои миллии Португалия ва Ирландия бо шарофати дубли Роналдо бо ғалабаи португалиҳо ба анҷом расид. Мунтахаби Русия дар аввалин бозӣ зери роҳбарии Валерий Карпин бо Хорватия гол назад ва ба дарвозаи худам русо гол сар надоданд. Аз бозии дигар метавон ғалабаи Данияро бо ҳисоби 2-0 бар Шотландия ба хотир овард. дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 мунтахаби Португалия бар зидди тими миллии Ирландия рақобат кард. Дар рафти ин рақобат ду ҳолат рух доданд ки яке аз ин онҳо ба лаҳзаи таърихӣ барои кулли олами футбол табдил ёфт. Роналдо дар рафти бозӣ ба задани ду гол даст ёфт ки ин голҳо барои ҳамлагари португалӣ дар ҳайати тими миллии кишвараш 110 ва 111 буданд. Криштиану Роналдо аз рӯи миқдори голҳо дар ҳайати мунтахабҳо аз собиқ ҳамлагари тими миллии Эрон Али Доӣ пеш гузашт. Акнун бо 111 гол беҳтарин нишонзан дар таърихи тимҳои мунтахаб мебошад. Ин дар ҳолест ки ҳамлагари португалӣ корномаи худро идома дода истодааст. Аз пеш ӯро бозиҳои дигар дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон ва ҳамчунин марҳилаи финалии ҷоми ҷаҳон 2022 интизоранд. Роналдо метавонад шумораи голҳои худро бо маротиб бештар намояд. Акнун рекорди миқдори голҳо дар тимҳои миллӣ ба номи Криштиану Роналдо сабт аст. Ин рекорд метавонист дар ҳамин бозӣ иттифоқ нафтад. дар охири қисми якум ба дарвозаи тими Ирландия пеналти таъин шуд. Дифогари ирландиё Дара Оши тӯбро аз нуқтаи зарба 11-метра зада дур кард. Роналдо ба рӯяш бо даст зарба зад. Оши рӯяшро қабида ба замин афтод. баъзеҳо баронанд ки Роналдо барои ин амалаш бояд корти сурх мегирифт. довари бозӣ дар Оши ва Роналдоро ҷазо надод. бозӣ идома ёфт. Криштиану пеналтиро бо гол анҷом дода натавонист. Ирландиё аввалин шуда гол заданд ва ҳисоб то дақиқаҳои охир 1-0 ба суди онҳо буд. Роналдо дар дақиқаи 89 ҳисобро баробар карда дар дақиқаи 96 ғалабаи португалиёро таъмин намуд. Драмаи ҳақиқӣ ин буд ки Роналдо аз пеналти гол назда рекорди ҷаҳониро бо голҳои аз бозӣ задаш шикаст ва бо ин як бори дигар даҳони хетирҳои худро маҳкам кард. Дар ҳақиқат Роналдо аз ҷиҳати дастовар, ирода ва мотиватсия бозигари беҳамто мебошад. ҳеҷ кас мисли ӯ дар бозӣ таъсир гузошта наметавонад. махсусан дар ҳайати тими миллӣ Роналдо ба касе раҳм надорад. ба ҳамин таом дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.